сабаби асосӣ ба балет ворид шудани ӯ амакаш гашт ва соли 2003 муҳаммад азимзода барои таҳсил дар риштаи балет ба шаҳри Перми, Федератсияи Русия бо ҳамроҳии дигар хурдсолоне ки интихоб гардида буданд сафар намуд. ӯ ҳамон замон ҳамагӣ 11 сол дошт ва аз ҷудоӣ бо волидонаш наҳаросиду ба хотири омӯзиш муддати 8 сол дар давлати бегона таҳсил намуд. соли 2003 буд. ман дар таҳтили тобистона будам дар шаҳри Қурғонтепа. баъди таҳсил ба хона баргашта омадам. амакам ки айни ҳол дар ҳамин театр кору фаъолият мекунад, Азимов Ҳайдаралӣ ба ман пешниҳод кард ки ба шаҳри Перми, Федератсияи Русия сафар кардан дар кор дар ҷодаи балет. ман ростӣ балетро надида будам, ягон маротиба намедонистам чӣ намуди рақс аст. аз кастинг гузаштам, баъдан сафар кардам ба шаҳри Перми, Федератсияи Русия. тӯли 8 сол ман бо чанд нафаре аз Тоҷикистон таҳсил кардам. артисти балет ки дар шаҳри Перм хондан ва Муҳаммадро барои қадди баланд, зебогӣ, аз сабаби он ки бисёр бачаи фаъолиятнок буд интихоб кардан ва ҳамчун артисти балет ба театр ба кор омад. С Мухаммадом мы знакомы немножко чуть-чуть пораньше, чем как бы я его видел работы по Казахстану. Он в Казахстане участвовал в ШОСе, где были представлены пары с Россией, Казахстаном, Белоруссией. То есть всемирная вот это была организация как бы солистов, и Мухаммад с узбекской парой танцевали в ШОСе. Я этот момент видел. Конечно, прекрасный танцовщик, очень эмоциональный, яркий. С 2003 года мы вместе с Мухаммадом поступили в хореографическое Пермское училище. По окончанию приехали в Душанбе и совместно вступили, так скажем, в главную партию. Да? Первый раз это была партия Жизели. С тех пор мы абсолютно все спектакли танцуем в дуэте с Мухаммадом. ҳангоми таҳсил мушкилиҳои зиёд пеш меомад, бахусус дар давраи аввали омӯзиш. аммо муҳаммад он қавле ки дар назди волидонаш дода буд, ҳеҷ гоҳ ба ин норасоиҳо нигоҳ намекард ва бо дӯстонаш якҷоя онҳоро паси сар менамуд. моро бисёр хуб пешвоз гирифтанд устодони рус. солҳои аввал бениҳоят душвор буд, чунки забони русиро мо аз худ накарда будем ва мо ду бонуе ки ҳамроҳи мо буданд, Фарангиз ва Парвина, онҳо русиро медонистанд, ба мо писаро тарҷума карда ёрдам мекарданд. яке аз беҳтарин мактабҳои балет дар ҷаҳон ин дар шаҳри Перм буд ки ман онро хурсандона буд кардам. ва аввалин нақше ки ман дар шаҳри Перм дар театри опера балет ба номи Чайковский иҷро кардам, ин полонез буд. ҳеҷ фаромӯш намекунам. то айни ҳол уже тӯли 11 сол мешавад ман хат намудам. то айни ҳол ман дар тамос ҳастам бо устодони худам, бо ҳамкурсон, бо саҳифаи интернетӣ мо бисёр гап мезанем дар бораи балет. ӯ чун дигар ҳунармандон нақш, образ ва қаҳрамонӣ дӯстдоштаи худро дорад. ҳарчанд нақшро худаш офарида бошад, аммо нақши ба дилаш наздик ин ҳамон балете мебошад ки якумин маротиба дар саҳнаи театри опера ва балет офарида буд. аввалин нақши ман дар театри худамон ин нақши Альберт, яке аз қиинтарин нақши асосиро ман иҷро кардам.
ин сентябри 2011 буд. Ман тӯли 3 моҳ инро бо Фарангиз тайёр кардам, бо устодони аз Қирғизистон буданд инҷа, Айзада Тумакова ва Эмил Акматов, ки ба ман бисёр кӯмак карданд, ки ин нақшро ман тонам офарида пешниҳоди тамошобинон карда тавонам бо ҳамон эҳсосоте ки ба ман боварӣ карда пешниҳод карданд, ман аз ҳудаяш бароям тонам расонида ба тамошобин, ки омада тамошо кунам. Самая любимая партия, да, это «Жизель». Однозначно, это наш первый балет с ним совместный. Насколько я знаю, это и его любимый спектакль, также и мой, поэтому мы его танцуем всегда с огромной радостью и с нетерпением ждем каждый этот спектакль. Устодам дар Русия гуфта буд, мерои ба Тоҷикистон, ҳатман ин нақшро бояд офарӣ. Ҳамин хел шуд, омадам, ба ман боварӣ карда доданд, лекин фикр мекунам хуб пазируданд, чунки ман то айни ҳол ин яке аз нақшаи дӯстмедоштагӣ ман ин балети «Жизель» аст. дар давоми фаъолияташ ӯ дар намоишномаҳои гуногун ба монанди «Жизель», «Дон Кихот», «Лайли ва Маҷнун», «Пивана Мавра», «Золушка», «Корсар» ва ғайраҳо нақш офаридааст ва аз уҳдаи нақшҳои ба дӯшаш гузошта ба хубӣ баромада аз ҷониби тамошобин хуб қабул гаштааст. нақшаи асосие ки ман дар театри опера балет то айни ҳол иҷро мекунам, ин балети «Жизель» аст. «Спящая красавица», «Мақоми ишқ», «Лайли ва Маҷнун», «Зол Рудоба», «Шапиняна», «Шилкунчик», балети ки якчанд маротиба нақши асосиро иҷро кардам, ин «Кармен Сюита» буд, «Дон Кихот» буд ва ғайра. Чанд намоишҳое аст ки ман бисёр иҷро кардам. Вы знаете, у него вот очень яркий образ Отелло, да, в «Пивана Мавра». То есть он именно тот Мавр, который вот именно по Шекспиру, он пытается воссоздать это, воплотить как драматический актер в хореографии. асосан нақши муҳаммад бисёр аст дар тамоми намоишномаҳои театр, лекин ман фикр мекунам ки муҳаммад ситораи балет гашт аз спектакли «Мақоми ишқ» ва «Жизель», ки дар он ҷо нақшҳои асосиро муҳаммад бозӣ мекард ва ин муҳаммадро ба тамоми Тоҷикистон маърифӣ кард, чунки ин ду барномаи «Мақоми ишқ» ҳатто ба Олмон сафар кардем, дар он ҷо ҳам ӯро пазироӣ гуфтам бо ин нақш ва фикр мекунам ки ҳамин «Мақоми ишқ» вайро ба тамоми Тоҷикистон муаррифӣ кард. муҳаммад дар давоми 10 соли фаъолияташ дар театр тавонист ки бо ҳамроҳии гурӯҳи эҷодияш дар саҳнаҳои театрҳои гуногуни дунё аз мавҷудияти балети тоҷик дарак диҳад. ҳамаи ин сафарҳо танҳо ба хотири муваффақ шудан ва муаррифӣ намудани санъати балети тоҷик суръат мегирад ва дастаи ҳунарии театри мазкур ин муваффақиятро ҳамеша сазовор мегарданд. аввалин сафари ҳунарии мо 2012 буд, бо дастгирии ҷаноби олии муҳтарами Валии Раҳмон ба Олмон шаҳри Гамбург, ки балетмейстер аз Шветсия буд, як 5 намоиши бо мусиқии фолклории эронӣ буд. бениҳоят хуб гузашт. Дуюм сафари ҳунарии мо бо шаҳри Берлини Олмон, ки балети 2 милли буд, балети Фирӯзбаҳор «Мақоми ишқ» буд ва Сергей Баласянян «Лайли ва Маҷнун». Ин ду балети миллиро бениҳоят хуб пазируфтанд. Пас аз намоиш омада ба мо сипоси худро расонданд, чунки ба иштирокчиён ин як хурсандӣ аст ки пас аз намоиш, пас аз парда омада раҳмат мегӯянд. 2014 дар Қирғизистон шаҳри Бишкек бо Фарангиз дар
фестивали байналмилалӣ иштирок карда будам. 2018 дар шаҳри Астана, Нурсултон, шосба иштирок карда будем. бо Фарангиз 2018 дар шаҳри Санкт-Петербурги Федератсия Россия рӯзҳои фарҳанги душанбе дар Санкт-Петербург. Баъд дар Тоҷикистон вилояти Суғд балети кӯдакона Чиполлино ки кӯдакон бисёр хурсанд буданд ва якчанд балети Мақоми ишқ дар даруни Тоҷикистон нишон додем. нақшҳое ки муҳаммад азимзода дар саҳнаи театри опера ва балет офаридааст ва меофарад қариб ҳамааш дар шакли дуэт ба саҳна гузошта шудаанд. бештари нақшҳоро ӯ дар саҳна бо Фарангиз Қосимова иҷро мекунад ки ба гуфти худи ӯ шинохтан ва дарк намудани якдигар дар саҳна ин худ муваффақияти ҳунарманд аст. Он очень надежный партнер, на него можно всегда опереться. Никогда я не переживаю за то, что в какой-то поддержке он может меня уронить или что-то забыть, либо не так взять. Как бы партнер, он очень надежный. Ну и, конечно же, проверенный годами. 10 лет как-никак мы в паре, мы уже с ним как брат и сестра, так как с 9 лет вместе. бо Фарангиз ман аз 2003 шинос ҳастам, аз ҳамон даврони кӯдакиямон. аз 2011 мо бо Фарангиз бисёр гӯем 90 фоизи репертуари театрро ман бо Фарангиз меофарам. якчанд балети бо Асели Нобековам ҳастанд. бо Фарангиз мо уже якдигарро дар саҳна ягон балет, ягон нақшро мешад ки ман камакакро фаромӯш мекунам, вай мекунам, ман уже Фарангизро метавонам бо боварӣ дорем ки мимика қатӣ бо ҳаракати мимика уже якдигарро мефаҳмем. тамошобин нафаҳмад ки ман хато кардам ё ин ки ҳамон як лаҳзаеш аз хотир мебарояд. инҷа ба ман Фарангиз бисёр кӯмак мекунад. мо ҳақиқати Муҳаммад 8 соле ки кор кардагим, ҳамаи балетҳои нақша кардагим. балети Мақоми ишқ, Корсар, Спящая красавица, Щелкунчик, Кармен, Павана Мавра, ҳамаи спектаклҳое ки дар театр балет мегузарам, ҳақиқати Муҳаммад ду касан рақс кардаги аст. агар танҳо рақс кунам, алиш мекунам. агар ҳамон ҳаракате ки аз хотирам баромад, ман ҳаракат мекунам, дигар ҳаракатро инҷо гузорам, чунки тамошобин нафаҳмад. агар бо Фарангиз ё ин ки бо Асел рақс кунам дар саҳна, инҷо ман уже оста мегӯям бо Фарангиз ки инашро дигар мекунем, ё ин ки дигар тараф меравем, ин тараф меравем. ҳамин душвортар аст, лекин мо ин хел нашудааст ки саҳна пури одам бошад. мо ҳам хел аз хотирамон барояду тамошобин фаҳмад. муҳаммад барои он ки дар театр нақшҳои асосиро иҷро мекунад, ӯ ҳамчун солист, яъне ки иҷрокунандаи нақши асосиро мебозад. инро дар балет солист мегӯянд. барои ҳамин Муҳаммад бисёртар бо дуэт бо Фарангиз Қосимова рақс мекунанд ва нақшҳои асосиро мебозад. Человек, он очень спокойный, идет на уступки. Получается, я более такая на репетициях вспыльчивая, да, так скажем. А он, если видит, что я где-то разозлилась или не получается, он пытается сгладить всю ситуацию, да, поэтому с ним нам очень комфортно работать, друг друга уже понимаем с полуслова, можем выйти на сцену, на ходу что-то придумывать, танцевать, как бы очень слаженный у нас уже с ним дуэт. ҳамкасбон ва устодонаш ҳунари нақшофарии Муҳаммадро хуб баҳогузорӣ менамоянд, аммо истеъдоди ӯро бештар дар нақшҳои лирикӣ мебинанд.
Он очень разноплановый танцовщик, потому что они танцевали, вот последняя была у них постановка с Сергеем Райником, то есть это современная хореография, очень интересная. Я смотрел это, к сожалению, в записи. Там модерновый балет. Также Мухаммад танцует классический репертуар. Он танцует партию Альберта, он танцует партию Базилия в Дон Кихоте, принца Дезире в «Спящей красавице». То есть у него диапазон формата очень огромный, колоссальный, и это для артиста балета это большое богатство. Осонтар рақси классикий балет. Чунки ман инро омӯхтам 8 сол, заҳмати зиёд кашидам. Чунки аз синни 11 бисёр хурд аз волидайн ҷудо, ин як душворӣ. Барои ҳамин рақсҳои миллиам ҳаст ки ман меофарам. Мана ба наздики мақоми ишқ мешавад ки ман нақши рӯдакиро иҷро мекунам. бо ҳаракатҳои тоҷикӣ. яке аз нақшҳои лирикае ки ӯ дар бисёр дида мешавад, ин аз спектакли лайли ва маҷнун, нақши маҷнунро бозӣ мекунад, дида мешавад. инчунин дар спектакли жизел, дар ҳамаи спектаклҳое ки Муҳаммад нақш мебозад, нақши лирикӣ, рақси лирикӣ аст. Он больше лирический герой. Именно лирический, поэтому Жизель — это его, там какие еще спектакли по нему, Щелкунчик — это его, в Золушке принц — это тоже он. В принципе, он разносторонний такой артист. Он может быть здесь лириком, там драматическим артистом, хорош во всем. муҳаммад ором намешинад ва ҳар рӯз аз рӯи нақшаи корияш кор мекунад то сари вақт ба тамрингоҳ ҳозир шавад, зеро имрӯзҳо онҳо дастаҷамона барои намоишнома омодагӣ дида истоданд ва мувофиқи нақша кор мекунанд. В данный момент у нас будет вот следующая постановка к балету «Садио Аташ». Это планируется премьера в начале декабря месяца. Мухаммад будет танцевать одну из ведущих партий этого балета, партию Бехруза. В принципе, как творческая личность, Мухаммад очень яркий, очень добрый и отзывчивый артист, потому что мы с ним ездили вот в Худжанд на гастроли. То есть мы там представляли тоже на концерте Дня независимости. В принципе, очень прекрасная труппа и хороший коллектив. Айни ҳол омодагии мо бо ду балет ҳаст. Ин яке аз балети Кармен сюита ҳаст ва Павана Мавра ки ба наздики мо пешкаш мекунем. Барои ҳамин тайёрӣ ҷиддӣ дида истодаем ки тамошобинон хурсанд шаванд. Кармен Сюита и Павана Мавра. Я исполняю роль Кармен, партию Кармен, а Мухаммад Тарера в этом спектакле. У него премьера. Вот это как раз-таки спектакль, который, возможно, ему дается с трудом, да, потому что очень мало времени для подготовки к этому спектаклю, а роль у него достаточно сложная и непривычная именно для его образа, так как он больше лирический, да, такой артист. имрӯзҳо муҳаммад хеле серкор аст ва дар баробари он ки ӯ дар театри опера ва балет фаъолият менамояд, боз дар коллеҷи хореографии ба номи Малика Собир ва ба он нафароне ки дар ин ришта таҳсил менамоянд аз нозукиҳои санъати балет дарс мегӯяд ва боварӣ дорад ки дар оянда онҳо дар ин ришта муваффақ мешаванд ва балети тоҷикро боз ҳам бештар муаррифӣ менамоянд. ман аз 2011 дар коллеҷи хореографӣ ба номи устод Малика Собирро ҳамчун омӯзгор кор фаъолият мекунам
дар тӯли 10 сол ман 3 гурӯҳ артистони балет тайёр кардам ки якчанд нафараш то айни ҳол дар театри опера балет кору фаъолият мекунанд. ғайр аз онҳо шогирдони хурдам дорам аз 4 сола боло. Мухаммад помогает молодых учеников, он преподает в колледже. То есть это тоже очень важно, когда действующий артист может передавать свое мастерство. Педагог он хороший, потому что все то, что в него вложили в училище в России, он пытается передать своим ученикам, донести до своих учеников, что это не просто профессия, да, это уже какой-то определенный образ жизни. Если ты выбираешь его, то должен сделать этот выбор очень осознанно и серьезно. то имрӯз дар театри давлатии академияи опера ва балети тоҷикистон нафароне ба монанди малика собирова, музаффар бурҳонов ва дигарон фаъолият намуданд ки номашон ва нақшашон бо ҳарфҳои заррин дар таърихи театр сабт гардидааст. умед аст ки номи ин қаҳрамонон низ то абад дар таърихи театр боқӣ мемонад.